Гуфтори адабиро аз силсилаи радио театр сар мекунем. Шунавандагони азиз, ҳоло қисми якуми радио спектаклро аз рӯи романи устод Садриддин Айнӣ «Ғуломон» ба самъи шумо мерасонем. Ролҳоро артистони театри академӣ драмавии ба номи Абулқосим Лоҳутӣ ва артистони театри давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов иҷро мекунанд. Мусиқии Аъзам Солиев, баранда Абдуқодир Маниёзов. صحرای وسیع، بیابان خشک، خامه‌های ریگ روان و گیاه‌های ریگی سلند، شوره، خارشتور، کور، یوشان منظره‌های طبیعی آن بیابانند. در یک جای این صحرا یک رباط وسیع به نظر می نمود. در روبروی دروازه رباط، در درون آن یک خانه سیاه جداگانه، یک پیرمرد 70-75 ساله بر روی قالینچه جای نماز پرنقش و نگار نماز خوانده ایستاده بود که به نظر کسانی از دروازه رباط در آینده اولین بار آن پیرمرد نمودار می شد. پیرمرد هنوز در نماز بود که از دروازه رباط چند سوار در آمده آمدند. وقتی که آنها از پاشان را می بستند، از درون یکی از قطارخانه های سیاه یک زنی پیرسال برآمده بی آنکه رسم سلام و پرسپاس ترکمنی را ادا کند. اله آمین، الله اکبر. سردار، از جوانان یگان خبر هست یا نه؟ اگر زنده باشند غازی شده میآیند، اگر با فرمان خداوند اجلشان رسیده باشد شهید میشوند. پرسیدن چه حاجت است؟ اله آمین، الله اکبر. پیرمرد نمازش را خوانده تمام کرده فاتحه خواند. عبدالرحمن سردار، بیا بیا، درایتان درایتان. السلام علیکم. السلام علیکم. و علیکم السلام. پیش پیش سردار و از دنبال او جوانان قطار شده در آمدند. Пурс, сардор, пурс. Аз шумо, оғои халифа. Аз ту. Ту таи биёбон карда бо Хизру Илёс вохӯрда омада истодаӣ? Не, не, аз шумо. Шумо бандаи неки худоед, шабу рӯз ба намозу ниёз машғулед ва боз ин ки калонсол ҳам ҳастед. Хуб, сиҳат саломат ҳастед? Худоро шукр. Молу ашё, хурду реза, деҳу диёр, қавму қабила? Шукр. Хурду калон саломат ҳастанд? Шукр, шукр. Шумо чӣ? Сиҳат ҳастед, саломат ҳастед, хурду калон ҳама? Хуш омадед, сардор, хуш омадед, ҷавонон. Марҳамат, марҳамат. Илоҳо омин, ҳамаатон сиҳат саломат бошед. Омин. Аллоҳу акбар. Пирамард бар девори хонаи сиёҳ даст дароз карда, як халтачаи сечашмае ки аз чиркинӣ ранги аслиаш маълум намешуд гирифта, ба як чашми он даст андохта, аз он ҷо як мушт тамоку бароварда, ба сархонаи чилими шикамкалони чӯби чормағзии хевагӣ пахш кард. Яке аз он ҷавонон, ки аз ҳама поёнтар нишаста буд, аз ҷояш ҷаста хиста, аз гулхан якду лахча оташро гирифта, ба рӯи тамоку ниҳод. Ғайр аз пирамард ҳамагӣ чилим кашиданд. Рафта рафта чақчақ дар болои корҳои дунёӣ гузашт. Пирамард сухани худро бар болои вайрон шудани замона ва паридани хайру барака оварда гуфт: Надонам, ба даргоҳи илоҳӣ чӣ гуна ношукрӣ карда будам, ки порсол аз сармо ва борон ҳамаи ҳайвонҳоям талаф шуданд. Акнун зиндагиам танҳо ба қолинбофӣ монд. Ин кор ҳам барака надорад. Ман дар замонҳои пеш пашмҳои аз ҳайвонҳои худам рӯидаро ба 8 нафар занам, ки 4 нафари онҳо сӯфӣ ва 4 нафарашон никоҳӣ буданд, қолин, хурҷин ва дигар чизҳо бофонда, рӯзгори худро ба хубӣ мегузаронидам. Рост, рост. Соли гузашта як беандешагӣ карда, аз он занони никоҳиам боз 2 нафарашонро ба сӯфигӣ бароварда, ба бадали 15 000 тангаи бухороӣ 2 духтари ҷавони зебопайкари дигарро никоҳ карда гирифтам. Ман гумон доштам, ки баъд аз ба даст овардани ин духтарон кори ман боло хоҳад гирифт. Лекин афсӯс, ки беҳ нашуд, бадтар шуд. Зимистон сахт омад. Хеле сахт. Тамоми ҳайвонҳоям мурданд. Ҳоло на танҳо дар худи ман, ҳатто дар сар то сари чӯли морӣ пашм ёфт намешавад. Акнун ман ин 10 сар занро гӯё муфт, ройгон парво мекунам. Рост аст, рост аст. Дар ман ҳам ҳамин гуна аҳвол рӯй дод. Аммо ман аз занҳои сӯфӣ кардаам 3 нафарашонро пеш карда фиристодам. Бо ҳамин тадбир хароҷоти рӯзгорамро як қадар сабук карда гирифтам. Ман ҳам оқибат маҷбур мешавам, ки ҳамин тадбирро ба кор барам. Ҳамин тавр аст, бародарам Абдураҳмон. Мо қадри даврони Шоҳмурод Сариғро надониста будаем. Дуруст, дуруст. Дар он вақтҳо агар имрӯз 500 гӯсфандро сармо занад ё ба сабаби онҳо бимуранд, фардои он рӯз ба ҷои онҳо 1000 гӯсфанди дигар меомад. Чӣ замоне буд! Аз тарси тохтудози Шоҳмурод аскари шоҳ дар сарҳад худдорӣ карда истода наметавонист. Рост. Дар он вақтҳо барои мо ин тараф то Машҳад ва он тараф то Қавзин роҳ кушода буд. Кӯкнори дубора бо қандчойи ғализе аз болояш чилим кашида шуда нашъаи пирамардро хеле боло бардошта буд. Хуб, ба ҳаминаш ҳам шукр. Шукр. Фарзандонам ҳастанд, бародарам ҳаст. Такя ба карами илоҳӣ намуда онҳоро ба тарафи Астаробод фиристода будам. Агар Худо лутф кунад, ягон кор карда меоянд. Қилич оғо, даврони ту як замони пурхайру баракае будааст. Тохту тозҳое ки мо бо роҳбарии ту мекардем, беасиру ғанимат намемонд ва дар он вақтҳо ягон сафарамон ба хатар дучор намешуд. Дар он вақтҳо молхонаҳо мо бо гӯсфанд, работҳо бо ғулом пур буд. Ана аз бозе ки ту тарки дунё карда гӯшанишин шудӣ, хайру барака парид. Имрӯзҳо ғулом тохта фурӯхтан он тараф истад. Маҷбур шудам ки худам ба худам ғуломӣ кунам. Дар рӯзҳои охир аз дунё тамоман дилгир шудам. Бинобар ин ба пеши оғо рафта як қадар чақ-чақ кунем, машварат кунем гуфта ҷавонҳоро аз дунболи худ кашида ба пеши ту омадем. Бисёр хуб кардед. Хуш омадӣ, бародарам. Ҳар вақт туро ба дуо ёдоварӣ дорам. Ташаккур. Ягона маслиҳат ва насиҳате ки ба ту медиҳам ин аст ки ҳаргиз ноумед мабош. Раҳмат. Ноумедӣ кори шайтон аст. Дар вақте ки тани пурқувват, дили пурғайрат дорӣ, кор кун. Ташаккур, оғо. Корномаҳо нишон деҳ. Қувват ва ғайрат бошад, барои мард дунё тангӣ намекунад. Масалан, аз рӯи шунидам, дар рӯзҳои охирин дар Афғонистон вайронӣ рӯй додааст. Ҷанҷолҳое ки дар миёни фарзандони Тимуршоҳ, Шоҳзамон ва Шоҳмаҳмуд шуда истодааст, сарҳадҳои мамлакатро бесоҳиб гузоштааст. Хайр. Аз ин ҷумла тарафҳои Ҳирот ҳам бепосбон мондааст. Ана ба ҳамин тарафҳо як тохтутоз намуда толеъозмоӣ кардан дар кор аст. Каромот кардӣ, оғо, каромот кардӣ. Худам ҳам ҳамин рӯзҳо ба тарафҳои Ҳирот нияти саёҳат доштам. Ба пеши ту омаданам ҳам барои дар ин бора бо ту машварат кардан буд. Ту чизе дар дили ман бударо ёфтӣ. Ту бешак валӣ ҳастӣ, валии барҳақ. Сафари Ҳирот муқаррар гардид. Абдураҳмон сардор пас аз холӣ кардани чойники охирин аз халифа фотиҳа пурсид. Илоҳо омин. Илоҳо омин. Ба даст дароред, ба даст нафтед, пахш кунед, пахш нашавед. Хизру Илёс ёратон, чор ёр мададгоратон бод. Омин. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Дар музофоти Ҳирот, дар лаби оби Ҳирруд, аз тарафи як оила як боғи калоне обод карда шуда буд. Атрофи ин боғ бо се похса девор гардонда гирифта шуда, сари девор ҳам хорбаст карда шуда буд. Бо ин тадбир меваи он боғ аз дастбурди роҳгузарон эмин гардида буд. Соҳиби ин боғ Ҳасан буд. Аввалин субҳи рӯзҳои тирамоҳ. Ҳанӯз рӯз сафед нашуда буд, ҳанӯз гунҷишкон аз хонаашон набаромада буданд, аммо бачагоне ки ҳар рӯз то чоштгоҳ мехобиданд, имрӯз бо шавқи боғравӣ дар қатори калонон дар торикии рӯз аз хоб бедор шуда, модаронашонро барои зудтар тайёр шудан ба сафари боғ ёрӣ медоданд. Раҳимдоди ҳафтсола, ки аз ҳама дертар бедор шуда буд, модари худаш Раъноро коҳиш мекард. Очаҷон, барои чӣ маро зудтар аз хоб бедор накардӣ? Писарак ба ҷавоби модараш мунтазир нашуда, хоҳари сесолааш Зеборо аз хоб бедор карда: Укоҷон, тезтар аз хоб хез, ба боғ меравем. Ман ба ту гунҷишкбача дошта медиҳам. Акаҷон, ҳозир де. Не, аввал ту аз хобат хез, баъд ман ба ту медиҳам. Тайёрӣ тамом шуд. Зани Ҳасан Зулайхо писарчаи ширмакконаш Форуқро ба пушташ баст ва духтарчаи сесолааш Хадичаро ба канораш бардошт. Зани Ҳусейни порсол ба асирӣ афтода, духтарчаи сесолаи худ Зеборо ба дасташ бардошт ва мехост, ки аз дасти писари ҳафтсолааш Раҳимдод гирад, аммо ӯ итоат накард. Модарҷон, ман зудтар ба боғ меравам. Майлаш, писаракам, рав, рафтангӣ. Роҳ дур набуд. Бо вуҷуди ба оҳистагӣ рафтан, тахминан дар як соат ба боғ расиданд ва дар рав ба кор даромаданд. Раҳимдодро ҳам, ки барои гунҷишкдорӣ ба боғ омада буд, модараш намонда ба кор даровард. Раъно сабади овезаро гирифта ба болои дарахт баромад, сабадро ба як чуққии дарахт овехта монда, олуҳоро чида ба вай андохтан гирифт. Писарам, ту олӯи ба замин рехтаро ягон дона ҳам намонда чида ба қуттӣ андохтан гир. Хуб шудааст, модарҷон. Очаҷон, ман ҳам олу чинам ми? Майлаш, майлаш, духтарам. Ана дар ин ҷо як дона олу будааст. Куҷо монам? Ба қуттӣ андоз, духтарам. Кори пагоҳонии занон ва духтарон хеле бобарака рафт. Фақат вақте ки чоштгоҳи калон расидан гирифт, дар онҳо аломати гуруснагӣ ва мондагӣ намоён гардид. Акнун вақти нонхӯрӣ ва дамгирӣ расида буд, лекин аз сардори хонавода, аз Ҳасан дарак нест. Аҷабо, ӯ куҷо рафта бошад? Илоҳӣ, ба ягон фалокат гирифтор нашуда бошад. Ин гуна васвасаҳо аз ҳама зиёдтар дили зани Ҳасанро безобита мекард. Дар ҳамин вақт Ҳасан даромада омад. Ҳа, дадеш, чӣ шуд ба шумо? Куҷо рафта будед? Оҳ, Худо нигоҳдорӣ кунад, шайтон ба дилам чӣ гапҳое овард. Қариб буд, ки дилам аз ваҳм кафад. Чӣ мешуд? Ба боғи Шоҳимардон рафта будам, бо онҳо гап-гап карда мондам. Овози нофорами ҷуғзак шунида шуд. Занон овози ин мурғро шум шумурда ба тарс афтоданд. Дар ҳамин вақт аз тарафи пушти Ҳасан, чунон ки дар ҷангномаҳо ба Рустам нисбат медиҳанд, замину осмонро ба ларза оварда овозе баромад: Дастҳои якгаратонро бандед, оғузатонро набароред, вагарна ҳамаатон кушта мешавед. Ҳасан ба паси худ нигоҳ карда, 50-60 қадам дуртар як туркмани баландқомати лоғарандоми миёнсоли ришмошу биринҷи сиёҳчеҳраи чашму абрӯяш сиёҳро, ки мӯйлабҳояш тагу боло тамом тарошидагӣ буд, дид. Ин туркман ба дасти росташ шамшери бараҳна, дар китфаш милтиқ ва дар камарбандаш ресмонҳоро ҳалқа карда овехта монда буд. Ба тарафи Ҳасан истеҳзокорона нигоҳ мекард. Туркман бо овозе, ки аз аввалиаш ҳам ҳайбатноктар буд, гуфт: Магар нашунидӣ? Магар гӯшат кар аст? Дигаронро банд ва худатро бандон мегӯям. Хон сардор, дар ман ҳеҷ як қувват ва ҳарос намондааст. Марҳамат намуда худатон бандед. Ин тавр бошад, дастонатро боло бардошта, панҷоҳоятро аз остинҳоят бароварда пеш биё. Ҳасан ларзон ларзон ва ҷонканон ба пеши туркман рафт. Туркман яке аз чилбурҳои дар миёнбандаш овехтаро гирифта, дастони Ҳасанро ба пушташ маҳкам баст ва бо як зарбаи қундоқи милтиқ ӯро ба замин хобонид. Пас аз он ки ба пеши занон, духтарон ва бачагон, ки ба тарзи харгӯшони худро аз гург пинҳон карда дар пушти дарахтон хазида буданд, рафта дасти онҳоро ҳам бо рӯймоли худашон баст. Овозатонро набароред! Агар фарёд кунед ё барои гурехтан ҳаракат нишон диҳед, ҳаматон кушта мешавед. То боз омадани ман дам бихобед. Мана ҳамин. Пас аз ним соат туркмани мазкур табассумкунон, лекин дандонҳояшро ба ҳам фишурда, ба пеши асирони худ намудор гашт. Чун Раҳимдод дурахшидани шамшери туркманро, ки бо акси офтоби аз байни барги дарахтон ба вай афтода медурахшид, якбора тарсида чирростзанон фарёд кард. Овозатонро набароред! Ин кирдори бачаи беадаб ғазаби туркманро барангехт ва ӯ бо як ҷастан ба болои сари бача рафт. Магар хомӯш намешавӣ? Мехоҳӣ ки саракро бибурам? Туркман дами шамшерро ба наздикии гулӯи бача бурд ва барои он ки бача ин ҳаракатро як тарсониши хушку холӣ гумон накунад, нӯги шамшерро ба нармии гӯши бача расонда, он ҷоро қадре чок кард ва нӯги хунолудшудаи шамшерро ба бача нишон дод. Ой, магар намебинӣ, ин хури ту аст? Ҳозир андакашро рехтам. Агар ба гап гӯш надиҳӣ, ҳамаи хунатро мерезам. Дар он вақт мурда мемонӣ. Мефаҳмӣ, мурда? Хезед, хезед, пеш дароед, аз боғ бароед. Бандиён аз боғ баромаданд. Дар пеши боғ 10-12 нафар бандиён, ки аз боғҳои дигар ба даст афтода буданд, даст баста меистоданд. Аспҳои туркмании дарозпочаи гардандарози фарохсинаи миёну сағри борик, ки дар паси зинҳошон ба ҷои бӯктар тӯқумча зада буданд, ба дарахтҳо қатор қантар кардагӣ буданд. Ду ҷавон туркман савор меистоданд, ки яке аз онҳо як аспи ҷиранди калони туркманиро аз гулафзораш гирифта нигоҳ дошта меистод. Туркмане ки хонаводаи Ҳасанро аз боғ пеш андохта бароварда буд, ба ҳамин аспи етакӣ савор шуд ва ба ҷавон туркмани дар пеши худаш истода гуфт: Бародарам, бародарам, аспҳоро кушо ва ғуломонро савор карда банд. Ҷавон аспҳоро кушода, ба ҳар кадоми онҳо бандиёнро ду каса ва се каса бор кардан гирифт. Бо чилбурҳои мӯйбузӣ поҳои онҳоро ба зери шиками асп маҳкам баст. Ҳасан наздик омадани замони ҷудоии абадии худаш аз ёру диёрашро пай бурд. Ӯ бо нигоҳи охирини ҳасратнок ба тарафи боғи худ чашм андохт. Бо баромадани садои ҳуштак аз тарафи деҳа 2 нафар ва аз тарафи Таҷан 2 нафар, ҳамагӣ 4 нафар туркман расида омаданд. Яке аз ин омадагон ба сардор нигоҳ карда: Оғои сардор, тарафи Ҳирот оромӣ аст. Аз аскар ва аз мардуми калтакдор ҳеҷ асар нест. На аз корвон ва на аз раванда ояндагон аломате нест. Инҳо посбонон буданд, ки сардор онҳоро ба тарафҳои роҳи Ҳирот ва Таҷан барои дидбонӣ фиристода буд. Сардор баъд аз он ки пасу пешро боз як карат аз назари худ гузаронид, фармон дод: Ҷавонон, ҳай кунед! Ҳай кунед! Ҳай кунед! Ба пеш! Ду ҷавон ду қатор аспи панҷтагиро, ки ба онҳо бандиҳо бор карда шуда буданд, ба етак гирифтанд. Сардор пеш пеш ва 4 нафар ҷавон ду нафарӣ аз ду тарафи бандиён афтоданд ва ба ҳамин ҳолат аспони худро реза чорпо кунонда ба роҳ даромаданд. Дар работи Қилич Халифа занон дар қолинбофӣ машғул буданд, лекин дасту панҷаи Биби Чоргул ба кор намерафт. Ҳар замон зағӯтаи пут аз дасташ меафтод ва ресмонаш кушода шуда рафта ба хасу хошоки замин меолид. Чоргул, лабе, ба ту чӣ шуд? Чаро кори ту барака надорад? Магар ту намедонӣ, ки аз сари ман ва аз сари монанди ман занони бефарзанди ба суфигӣ бароварда шуда чиҳо мегузарад? Имрӯз Ҷаҳонгул ва Тӯтиро пеш карда бошанд, фардо барои наёмадани ин ҳол ба сари ман кӣ кафил шуда метавонад? Ту зани ҳунарманди коркун ҳастӣ. Барои пеш карда фиристодани ту дили халифа розӣ намешавад. Дар вақте ки тамоми ҳайвонҳо мурдааст ва дар тамоми чӯли морӣ ягон чангол пашм ёфт намешавад, аз ҳунари ман ба халифа чӣ фоида? Агар мамлакат сериву пурӣ мешуд, аз бароварда пеш карданаш ҳам наметарсидам. Ҳунар ки дорам, як даҳон нонро аз ҳар куҷо меёфтам. Аммо агар ҳамин вақт маро бароварда пеш кунад, аз қути лоямут, аз як зағорачае ҳам ки дар он ҷо мехӯрам ҷудо мешавам. Дар он вақт ғайр аз дар гуруснагӣ мурдан чораи дигаре нахоҳад буд. Туро халифа ба чанд танга харида буд? Бо 5000 танга ва як сар шутур. Худат ҳам ба халифа хеле ба қимати гарон афтода будид. Аз гаронқиматии ман ба ман чӣ фоидаю ба халифа чӣ зарар? Ман аз падари худ сағир монда будам. Амакам маро ба халифа фурӯхта хӯрд. Ман дар вақте ки ба дари хонаи халифа омадам, 15 сола будам. Ҳозир ба 35 даромадам. Яъне барои халифа 20 сол нури чашм рехта кор кардам. 5 соли ин 20 солро ман никоҳӣ бо халифа гузаронидам. То 20 сола шудани ман халифа боз якчанд духтар харида гирифт. Ба суфигӣ баромада мондам. Ту як сол дар никоҳи халифа истода ба зудӣ ба суфигӣ баромада бошӣ ҳам хушбахт ҳастӣ. Ту Ҳасан Ҳусейн ду фарзанд дорӣ. Шукр. Ту аз тарси бароварда пеш кардан дар амон ҳастӣ. Дар бадали 5 сол аз ман 2 фарзанд шуда бошад ҳам, ҳар дуи онҳо дар як рӯз аз нағзак мурданд. Ман дар қатори бефарзандон даромада мондам. Зани бефарзанд оқибат пеш карда мешавад. Ман пеш карда мешавам. Вақте ки Паланҷи Чоргул дар ҷавоби суханони маъқули ӯ дармонда ба андеша афтода буд, аз яке хонаҳои сиёҳ як зани кӯҳансол баромада ӯро ҷеғ зад. Чаманбоғ, ҳо чаманбоғ, ҳо чаманбоғу. Ҳа, лаббай. Инҷо биё. Чаманбоғ ҷаста хеста ба сӯи он хонаи сиёҳ нигоҳ карда рафта ба он ҷо даромад. Аз башараи он зани кӯҳансоле ки ӯро ҷеғ зада буд аломати андеша намоён мешуд. Ҳа, Қумри бибӣ, маро ҷеғ задӣ? Чӣ хабар аст? Ҳарчи хотирҷамъист? Нисбат ба халифа хотирҷамъист, аммо ҳамаи хаёл ва ҳаваси ман ба тарафи писаронам банд аст. Аз онҳо хабарӣ нашуд ва ҳол он ки аз рӯи ҳисоби тахминӣ бояд ҳафтаи гузашта мерасиданд. Маро барои чӣ ҷеғ задӣ? Ҳа, дар воқеъ қариб буд ки аз ёд барорам. Ман чанд рӯз боз дар ғами писаронам афтода аз корҳо хабар гирифта натавонистам. Дар рӯзҳои охир корҳои бофандагӣ дар пас рафтааст, гуфта дирӯз пираки маро коҳиш кард. Наход. Агар ҳол ҳамин бошад, инҳо бе он ки кориро бароранд, ғаллаҳои дар анбор ва канор мондаро хӯрда тамом мекунанд, гӯён изҳори дилтангӣ намуд. Пас аз ин ба ҳар кадом аз занон зиёда аз як зағора чизе наде, гуфт. Чоргулро ҳам пас аз бофта тамом карда додани кори дар даст доштааш ҳай карда мефиристонем, гуфт. Наход. Ҳоло дар ман ҳушу ҳавое намондааст. Тамоми ҳастиям ба писаронам банд аст. Акнун ту чашми ман шуда рафтӣ. Корро дидбонӣ кун. Ба Чоргул туро пеш намекунанд, гуфта дилашро пур карда ӯро ба кор ҳавасманд кун. Ҳозир рафта Соҳиб Ҷамол ва Янғоқгулро пеши ман фирист. Хуб шудааст, хуб шудааст. Ҳозир. Пас аз 10-12 дақиқа аз дари хонаи сиёҳ ду духтари 15-16 сола даромада омада ба Қумри бибӣ ки буғчаашро кушода пӯшокҳои фарзандони ғоибашро аз назар мегузаронид бо як таъзими сохта салом дода рост истоданд. Бишинед палонҷаҳо, бишин Соҳиб Ҷамол, бишин Янғоқгул. Хуш ба ман нигоҳ кунетон. Рӯҳҳои пажмурда ба тарафи ӯ намегаштанд ва чашмони пуроб шуда ба вай намеафтоданд. Ба ман нигоҳ кунетон мегӯям. Халифа шумоёнро ба чанд танга харида гирифтааст? Гап занед. Вақте ки ин пурсиши Қумри бибӣ ҳам беҷавоб монд, ӯ ба саволи худ худ ҷавоб дод. Барои харида гирифтани шумоён халифа 15 000 танга сарф кардааст. Ғайр аз ин барои пӯшок, хӯрок ва дигар эҳтиёҷҳои шумо ҳам саноч саноч танга харҷ карда истодааст. Инро шумо дониста монед ки халифа ин қадар пулро барои шуморо ба худаш зан кардан сарф накардааст. Барои халифаи 75 сола ки 8 зан, Абдул ва кӯшод бар ин фарзандони баркамоли баҳодур, Гулҷамол ва Зуҳра Янғоқ бар ин духтарони қадрас ва хурду калон 5-6 набера дорад. Зани ҷавон дар кор набуд? Халифа шуморо барои кор кардан қолин бофондан гирифтааст. Шумо бошед ҳар дуятон дар муддати 2 моҳ як қолинчаи ҷойнамозии дугазиро ҳам бофта тамом накардед. Агар шумо ин гуна кор кунед, коркардатон ҷои зағорачаи хӯроквориятонро ҳам пур намекунад. Духтарон ин ҳама суханҳои луччаку пӯсткандаи Қумри бибиро гӯё ки намешунида бошанд, худро ба нодонӣ зада гӯш мекарданд ва ҳанӯз ҳам ба тарафи ӯ нигоҳ намекарданд. Қумри бибӣ дид ки ба онҳо суханаш таъсир намекунад, онҳоро ронд. Равед, хубтар кор кунед, вагарна халифа аз шумо роҳи ин гуна никоргириро медонад. Тезтар! Замин ба комаш фурӯ кашад халифаи туро. Ба монанди ту биби саркораш. Равед, равед, равед! Зани калони Қилич Халифа Қумри бибӣ зиёда дар ташвиш буд. Аз фарзандони баркамолаш Абдул ва Қӯшод ки ҳамроҳи амакашон ӯро сардор ба тарафи Астаробод рафта буданд, ҳеҷ хабар набуд. Аз наздикони ба сафар рафтагон танҳо худи Қилич Халифа буд ки монанди пештара осуда рӯ ба қибла нишаста тасбиҳ мегардонд. Писарони Қумри бибӣ Абдул ва Қӯшод, амаки онҳо ӯро сардор, бо худ тахминан 500 сар гӯсфанд, 20 сар шутури қатор ки ҳамагӣ пурбор буд, ба қадри 20 нафар ғулому канизак ки ба аспҳо бор карда поҳошонро ба шиками асп баста буданд, гирифта омаданд. Мусофирони аз тарафи Ҳирот оянда ҳам расида омаданд. Албатта онҳо Абдураҳмон сардор ва ҳамроҳони ӯ буданд. گوسفندان را کشتند، دیگها را شناندند، تنورها را افروختند، شوربای سیر روغن لبچسب و زغاره گرم دستسوز را تیار کردند. چی میگویید که همه جا روغن، دیگها هم روغن، چمچه ها هم روغن. این در یک طرف. در طرف دیگر به یک چقوری که حوضوارش کنده برای طویله حیوانات تیار کرده بودند، غلام و کنیزکان را درآوردند. غازیان که به غارتگران ظفریافته قلیچ خلیفه همین لقب را داده بود، این شب را با خنده و بازی و خوراخور گذرانیدند. یک بخشی که خبر ظفر را شنیده آمده بود، در سرگذشت آنها داستانها و سرودهای نو بافته سرود و از طرف قلیچ خلیفه یک سر گوسفند و از طرف عبدالرحمن سردار همشیره رحیمداد زیبای 3 ساله را مکافات یافت. فاجعه حقیقی اکنون سر شد، زیرا اکنون جدا کردن پدران و مادران از فرزندانشان، زنان، شوهران، برادران و همشیرگان از یکدیگرشان لازم بود. چشمها به جای اشک خون میریختند، گلوها به جای آه آتش میفشاندند. غازیان گریه و زاری اسیران خود را قدر با خنده و تمسخر گوش کرده ایستادند. قمر بابا به اسیران سنی هراتی اساسهای مذهب شیعه را یاد داد. زبان کسانی که با لهجه ایران نمیگشت تافته شد. Ҳатто ба забони Раҳимдоди ҳафтсола, ки ба ин лаҳҷа ҳеҷ намегашт, Абдурраҳмон Сардор бигиз дарафш халонида гуфт: Эй бачаи шум, ҳеҷ гардантобӣ ва ноуҳда барои нишона дода чизҳоеро ки ба ту ёд медиҳанд омӯхта гир. Агар боз гардан ғафсӣ карда ба сухан гӯш надиҳӣ, на ин ки танҳо забонатро кашида мегирам, ҳатто саратро ҳам канда ҳаво медиҳам. Зуд бош, ҳар чизро ки Қамарбобо нишон медиҳад ба омӯхтани вай кӯшиш кун. Фаҳмидӣ? Вақти сафари ғуломфурӯшӣ расида буд. Ҳар кас ғулом ва канизакони худро гирифта ба тарафи бозоре ки барои ӯ маҷлиси машваратии ғозиён таъйин карда буд ба роҳ баромад. Баъзеҳошон ба тарафи Бухоро, баъзеҳошон ба тарафи Хева, баъзеҳошон ба тарафи Қаршӣ ва Саҳри Сабз нигоҳ карда раҳсипор шуданд. Бахшие ки зебои сесола ба худаш бахшида шуда буд, ба тоҷирони одам ки ба тарафи Қаршӣ рафтагор буданд ба тарзи амонат супурд. Азизон гуфтанд, ки агар дар корвони савдогарон амонате бошад ва аҳли корвон ба он амонат хиёнат накунад, бале, ин корвон аз хатарҳо эмин хоҳад монд. کار جوشیده بود. یک سوار اسب خود را کف کنانده دوانده آمده در پیش دروازه سرای از اسب فرآمد و به در یک حجره رفته به کسی که در آنجا چارزانو نشسته بود تعظیم کنان سلام داد. آن شخص به جای آن که به سلام سوار جواب گرداند پرسید: سلام علیکم. مگر نزدیک رسیدند؟ ها، نزدیک رسیدند. تا 2 ساعت دیگر باید رسیده آیند. خوش، تو به کاروان در کجا راست آمدی؟ من آنها را در پیکن پیشواز گرفتم. از شما سلام رساندم. مرا به خدمت شما فرستادند. گفتم بسیار خرسند شدند. اکرم بای قدردان دیرینه ماست. اگر تشویش کشیده آدم نمی فرستاد هم ما بغیر از سرای وی به دیگر سرای نمی فرآمدیم. گفتند. پس از آن؟ پس از آن با همراهی کاروان تا 4 بکر آمدم. اهل کاروان برای شستشو کردن دست روی و پاکیزه نمودن سر و لباسشان از گرد و غباری را در آنجا فرآمدند. کاروان باشی سرای را تازه و آزاده کرده مانتان، آدمهای بیگانه را از آنجا برارتان گویان مرا گسیل کرد. مالهاشان بسیار است. خیلی بسیار است. قریب 50 شتر سیب، یک چند شتر دگهای چویان، آفتابه های چویان و دیگر اسباب و آلاتهای آهنین و یک چند شتر صندوق قلعگی. همگی باید تخمینا 200 شتر مال باشد. هیچ یک از این مالها را به سرای ما نخواهند فراورد. همه آنها از جمله مالهایند که به سرای اورگنج فراورده میشوند. از آن مالهایی که به سرای خودمان دخل دارند گپ زن. از مالهایی که به ما دخل دارند تخمینا 25 نفر غلام و کنیزکان به نظر نمودند. بیشترین اینها زنان و دختران زیبا، جوانان پرقوت رسا و غلام بچگان خوش سیماند. اگر درستتر شستشو کننده، لباسهای خوشنما پوشانده شوند، дар бозор ба сари онҳо тилло хоҳад борид. Шахси миёнсароинишин ки аз нахли савор мусоҳибааш ро ба корвонбошӣ Акрамбои иҷорадор будани ӯ маълум шуд, ба як бачаи 16-17 солае ки ба рӯбарӯи ӯ дузону нишаста буд нигоҳ карда гуфт: Мирзоро ҷиғ зан. Хуш тақсир. Баъд аз 2-3 дақиқа аз тарафи даруни сарой як шахси бузриши мӯи сафеди қомат хамида намоён гардид. Даррав ба боён ва ғуломҷаллобони тумани Ғиждувон, Шофирком, Вобканд ва Зандана аз забони ман як хат навишта омади корвонро хабар диҳед. Фаҳмо? Хуб шудааст. Хатро чунон дилчасп навишед, ки хонандаи он хат ба шавқ омада. Ҳарчанд маро фикри ғуломхарӣ нест, як рафта он ғуломбача ва канизакони хушандомро тамошо кунам гӯён ба тарафи шаҳр нигоҳ карда давад. Хуб, то ки одам бисёр шуда бозор гарм шавад. Агар бозор гарм шуда ғуломон ба баҳои хуб фурӯш ёбанд, корвонбошӣ хурсанд мешавад. Манам ин тавр даромади мо ҳам зиёд мегардад. Чойпулӣ ва нашъапулии шумо ҳам чӣ мешавад? Меафзояд. Хатҳо навишта шуданд. Иҷорадор онҳоро бо савори махсус ба туманҳо фиристод. Дар ин вақт корвон ҳам аз дарвозаи Қарокӯл ба шаҳри Бухоро даромада буд. Иҷорадор пиёдагони худро фиристода аз кадом гузар гузаштан ва ба кадом маҳалла расидани корвонро соат ба соат хабар гирифта меистод. Корвонбошӣ пас аз он ки бо Акрамбой бағал кушода вохӯрӣ карда якдигарро бӯсиданд, ба ҳуҷраи хосе ки барои ӯ тайёр карда буданд даромада нишаст. Корвонбошӣ Акрамбойро ба пеши худ ҷиғ зада гуфт: Хуш, имрӯз харидор номро ба сарой роҳ надиҳед. Ғулом ва канизонро ба ҳеҷ кас нишон надиҳед. Фардо пагоҳӣ ба ҷаноби олӣ ариза ва совринҳоямонро пешкаш мекунем. Агар рухсати олӣ шавад, пас аз он ба фурӯш хоҳем даромад. Хуб шудааст. Фаҳмо? Дуруст, дуруст. Одамҳои махсуси корвонбошӣ ғулом ва канизонро бо навбат аз таҳхона бароварда ба ғусулхона меоварданд. Пас аз шустушӯ ба онҳо либосҳои тозатар пӯшонда, боз пас ба таҳхона бурда занҷирбанд мекарданд. Барои шустушӯи занон ва духтарони хушсима ва писарбачагони андомзебо зиёдатар аҳамият медоданд. Онҳоро бо собунҳои ироқӣ хушбӯй мешустанд, мӯйҳояшонро бо диққати тамом шона мекарданд, аз мӯи онҳо зулфҳо ва каҷакҳо мебароварданд, абрӯҳояшонро бо мӯйчинак мечиданд, ба чашмонашон сурма мекашиданд, ба рӯйҳояшон аз нил холҳои сохта мекарданд. Дар тумани Шофирком дар ҳавлии Абдураҳим бой корҳо меҷӯшид. Дар зири як соботи ҳавлии бой тарозуи каппон овезон буд ва бо он тарозу ғӯзаҳои деҳқонҳоеро ки дар навбат истода буданд бармекашиданд. Лаббай бояка. Ин тасма суст шудааст. Хотирҷамъ бошед бояка, хотирҷамъ бошед. Тасма суст шуда бошад, дасти ман суст нашудааст. Худоро ҳозир бинед, ака Ортуқ. Онатроғондори алама ва ман ту ҳам баробару бой ҳам. Бой дар қиёмат маро шафоат мекунад, ки моли туро ба вай дуздида медиҳам. Ман ҳаққан тап-тап баркашида як каф муштак гирифтанамро медонам. Хуб, майлаш, коҳиш накунед, ака Ортуқ. Эҳтиёт кунед, саҳву хато нашавад, гуфтам дия. Намешавад. Пири ҳар касбу кор дар замин бошад, пири тарозудорон дар осмон. Ситораи тарозу дар осмон будааст. Дар мо саҳву хато намешавад. Кани ёрдам кун. Офарин. Ой, бас кун акун, ортоқ. О ситораи тарозу ҳам ки пири туст, ҳамеша якзай намегардад. Агар дар моҳи мизон рост шавад, дар ҳамал як лингаш болою линги дигараш поён мешавад. Дар мамлакат дузд ёфт нашавад, тарозудорро ба миршабхона кашола кун гуфтаанд. Тарозудор саргармона кор мекард. Паллабардор ҳам чаққон буд. Бо овехтани зағома пеш аз он ки дасти тарозудор аз тасма ҷудо шавад, ӯ палларо аз шаҳин канда мегирифт. Муштакчӣ ҳам ба кори худаш моҳир буд. Аз тарозуи охирини ғӯзаи ҳар деҳқоне ки бармекашиданд, ӯ муштак мегирифт. Барои муштакгирӣ ӯ дастонашро бо остини васеъ ва шахи чакмани қоқмааш то оринҷ ба зағомати қонда, чунон ки бо бел мегардонда бошад, ба ҷои як мушт камаш ним пуд ғӯзаро ба замин мегардонид. Ман ғӯзаи худамро аз як ман зиёдтар тахмин карда оварда будам, аммо дар ин ҷо аз як пуд кам баромад. Ту тахмин карда оварда будӣ. Ман ки як ман баркашида будам, 10 сер кам баромад. Хайр, хайр, хуб, андаке кам баромадааст. Ҳай, чӣ шудааст? О ғӯза шамол хӯрда хушк мешавад, аз чоки ҷувол дар роҳҳо мерезад. О, албатта кам мешавад. Магар шумоён ғӯзаро харида овардед ки зарар мекашед? Моли аз замин худо дода. Албатта худо дода, моли худо дода. Рӯз бегоҳ шуд. Офтоб ба фурӯ рафтан наздик расид. Пас аз шом чароғро даргиронданд. Акнун ҳисобии бой бо тарозудорҳо сар шуд. Бой ба тарозудор барои ҳаққи меҳнати он ва ҳамроҳонаш ва ба ҳисоби обӣ ҳамагӣ пули ним ғӯзаро доданӣ шуд. Тарозудор розӣ нашуд. Бояка, ҳамин имрӯз 5 ман ғӯза баркашида бошам, аз моле ки деҳқонони меҳнаткаш бо арақи ҷабин ёфтаанд, ҳамин камаш 4 ман зада ба шумо додам. Бояка, ҳамин нимаи ҳамин ҳаққи ҳалоли ман аст. Чӣ гуфтед? Инсоф кунед, акнун инсоф, динсоф мегӯянд. Бояка, магар ин 4 ман ғӯза дарра пул шуда ба кисаи ман даромад? Ин ҳазор хароҷот, ҳазор бурду бало дорад. Албатта. О ба пахтакаш пул медиҳам, ба тойчӣ пул медиҳам, анавай ба шутуракӣ пул медиҳам, о ба шутурҳо кунҷора гирифта медиҳам. Албатта, албатта. Ба ҷаноби олӣ закот медиҳам, ба подшоҳ боҷ медиҳам. Ана пас аз ин ҳама харҷу хароҷот инро ба Оренбург ё Троитский бурда мефурӯшам. Ҳам ту гӯед? Агар дар рафта омади қалъа ба даст бурди қазоқони ғоратгар гирифтор нашавам, ин пул шуда ба кисаи ман медарояд. Ту ҳамин қадар хароҷот ва ташвишҳоро ба назар нагирифта, танҳо ҳамин 4 ман ғӯзаро ки дуздида гирифтаӣ мебинӣ? Ман намешавад. Пас аз ҷанҷолу хархашаи бисёре бой ба тарозудор пули 1 ман, ба паллабардор ва муштакчӣ пули ним ман, ҳамагӣ 1.5 ман ғӯзаро дода, шарикони худро аз худ розӣ кард. Албатта, албатта, бояка, бибахшед, фардо кор ҳаст? Не, не, фардо дам гиред. Ташаккур. ғӯзаҳои имрӯз харидамро фардо худам баркашида ба пахтакашҳо тақсим карда медиҳам. Ҳар вақт ки бисёртар ғӯза ҷамъ шавад, ба шумо кас мефиристонам, омода хизмат мекунам. Албатта, бо ҷони дил, бо ҷони дил. Хайр, хайр, салом. Нави полвон, лаббай. Ту фардо пагоҳӣ биё, ба ман ёрмандӣ хоҳӣ кард. Хуб. Бой ҳам ки пас аз куштани чароғи меҳмонхона шиками худро хорида хорида аз дунболи инҳо мебаромад, аз дарвозаи ҳавлӣ сиёҳӣ даромадани 2-3 нафарро дид. Кистанд инҳо? Киҳо меоянд? Мо ғуломон. Ғуломон, ятимон. Ашур, шумоён ҳастед. Чаро аз кор ин қадар барвақт баргаштедон? Чӣ гуна барвақт? Одам одамро дида наметавонаду барвақт будааст. Магар дар торикӣ дар ёбон кор карда мешавад? Хай, хай, бисёр вақ-вақ накун. Эй, ба ҳаллоҷи хона даромада ба сари ҳаллоҷӣ нишинед. Монед, ҳоло хӯрок мурокро хӯрем. Ҳозир аз кор баргаштем ку. Ҳанӯз хӯрок тайёр нашудааст. То тайёр шудани хӯрок як каф пахта гузаронед ҳам фоида аст. Аз бекорӣ чӣ мебарояд? Ғуломон аз гуруснагӣ бимиранд, ятимон монда шуда аз ҷонашон сер шаванд, барои ту фоида мешавад. Ашур чароғи сиёҳро аз рафчаи молхона гирифта бароварда ба бой рӯ овард. Бойдада, гӯгирд диҳед, инро даргиронам. Гӯгирд? Гӯгирда? Ҳама вақт гӯгирд. Магар барои даргирондани чароғ ҳам гӯгирд дар кор аст? Бароро бар ба дарун деҳ. Аз алави оташон чароғатро даргиронда медиҳанд. Барои мирзои мо як дона гӯгирд тиллои аҳмар аст. Гулфом, чароғро даргиронда деҳ. Гулфом, зуд бош, кор намонад, зудтар. Аз дарун як зани миёнсол баромада аз дасти Ашур чароғро гирифта бурд. Вақте ки Гулфом чароғро даргиронда бароварда ба дасти Ашур пас медод, бой ба вай гуфт: Пахтаҳои кашидаатонро баровардан гир, инҳо бекор намонанд. Ашур чароғро ба хона дароварда ба чароғпояи чӯбине ки дар миёнаи хона истода буд гузошт. Худаш ба пеши ҳаллоҷие ки дар пешгоҳи хона буд гузашта дузону нишаст. Ғуломон ва ятимони дигар ҳам ба хонаи равшаншуда даромада ҳар як ба пеши як ҳаллоҷӣ гузашта дузону нишастанд. Бой ки ба дари хона рост истода чӣ гуна кор кардани ғуломонро аз назар мегузаронид, ба Гулфом ки сабади худро холӣ карда аз ҳаллоҷи хона мебаромад гуфт: Ҳозир сари ҳар касе як сабади пахта бароред мешавад. Баъд аз ош боз ду сабадӣ мебароред. Инҳо бисёр суст кор мекунанд, бисёр суст. Дар як шаб ҳар кадом инҳо се сабад пахтаро аз ҳаллоҷӣ гузаронад, хеле гап. Ва гоҳӣ барвақт боз ба кори ёбон баромаданашон дар кор аст. Бо шунидани ин суханҳои бой, Ризоқул ки дар таки дари поён ба сари ҳаллоҷӣ нишаста буд гуфт: Саломат бошед, мирзо. Ба мо раҳмхӯрӣ карда истодаед? Боз як раҳмхӯрӣ кунед. Аз гуруснагӣ дастҳо намеҷунбад, тири ҳаллоҷӣ намегардад. Аз ин гуна кор ба шумо фоида нест. Фармоед, зудтар ошро бароранд, то ки нафс ором гирифта дастҳо ба ҳаракат дарояд. Мебарорад, мебарорад, кор кардан гиретон. Камбағалони бекори деҳа бо шунидани ин ки Абдураҳимбой барои кашонда тоза кунондан ғӯза тақсим карда медодааст, ба дари ҳавлии ӯ ҷамъ шуда буданд. Бой дафтари худро кушода ҳамаи ғӯзаҳои имрӯз ба деҳқонон додаашро ҷамъбаст карда дид ва ба Наби Полвон нигоҳ карда: Ҳамаш 58 ман шудааст. Ҳай ҳай, бисёр нағз! Шумо дар тарозудорӣ аз Ортуқ пас намемондаед. Набиҷон, албатта, барои бой шудан ҳамаи ҳаромзодагиҳои дунёро донистан ва кардан лозим аст, вагарна танҳо худи пул ба сари худ ҳеҷ кор карда наметавонад. Ҳатто ба дасте ки дуздӣ ва ҳаромзодагӣ накунад, пул ҷамъ ҳам намешавад. Ин қадар ки дар тарозудорӣ ҳунарманд будаед, чаро Ортуқро ҷеғ зада пули якуним ман ғӯзаро ба онҳо муфт дода фиристодаед? Чаро худатон баркашида намегиред? Наби, наби, ту ҳанӯз содда будаи, Полон. Аввалон ки ман Ортуқро ба сари тарозу монда худам бекор нанишастам. Агар ба Ортуқ пули якуним ман ғӯзаро дода бошам, аз вай зиёдтар пулро аз ҳисоби бо деҳқонон кардан бароварда гирифтам. Ин корро ғайр аз худи ман касе дигар карда наметавонед. Дуюм он ки агар худам ба сари тарозу меистодам, ҳар деҳқоне ки кам омадани ғӯзаашро бараллои намедид, аз ман муомилаашонро канда мегурехт ва хӯроки бойҳои пахтачии дигар мегардид. Ҳоло Ҳар коре ки шуда бошад, ба гардани Ортуқ. Ортуқ бор мекунанд. Ман бошам як одами ҳалолу ростӣ, аз ҳаққи мардум парҳезкунанда шуда мемонам. Бой бо гуфтани ин суханҳои охиринаш худаш ба назари худаш ҳам як шахси беномуси риёкоре намуд ва гӯё ки худашро масхара медошта бошад, истеҳзокорона хандае кард ва асбоби ҳисобашро ғундоштан гирифта ба Наби Полвон гуфт: ҳанӯз ту ҷавон ҳастӣ, дар ин корҳо таҷрибаат кам аст. Ҳоло ту танҳо дар майдони гӯштингирӣ баромада чӣ гуна ғалтондани як ҷавони монанди худатро медонӣ, аммо дар майдони савдо ва муомила баромада фиреб додани одамҳоро, одамкорфармоиро намедонӣ. Набиҷон, мақсади ман аз тамоман кушода додани сирри худ ба ту ин аст, ки ту ҳам ҳамин корҳоро ёд гирӣ. Дар вақте ки ман набошам, худат мисли ман кор кунӣ. Ту ки гумоштаи ман шудаӣ, ҳамаи ҳунарҳои маро аз они худат кун. Дар ҳамон вақт ҳақиқатан гумоштаи ман шуда метавонӣ. Фаҳмидӣ? Хуб, хуб. Офарин. Дар ҳамин вақт аз дарвоза як савор даромада омад ки гуфтугузори бой бо Наби Полвон бурида шуд. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум ва алайкум ва салом кунӣ. Марҳамат, марҳамат. Хуш, чӣ гуна ҳастед ки инҷа пой кор? Худоро шукр, сиҳат саломат. Аз худатон пурсем. Шукр, шукр, ман ҳам саломат ҳастам. Дар паси ҳар панҷ намоз дар ҳаққи шумо бар ин қадрдонҳо дуо карда гаштаам. Корвонбошӣ саломат ҳастанд? Шукр, пир шуда бошанд ҳам монанди аспи ҷавон давида гаштанд. Ба шумо дуову салом гуфтанд. Саломат бошанд, саломат бошанд. Аз кор гап занед, корҳо чӣ гуна меравад? Корҳо бад нест, корҳо дуруст. Бойҳои Қурғонӣ Вардонзе қариб корҳои худашонро тамом карданд. Карбос, қаламӣ, аълоча, ҷомаҳои тайёр бар ин молҳошонро той баста тайёр карданд. Акнун танҳо кори пахта ва мавиз монд. Хайр, аз шаҳри Бухоро чӣ хабар аст? Корвонбошии худамон хат навишта маро ба Бухоро ба пеши Мирбадал корвонбошӣ фиристода буданд. Аз қавли Мирбадал корвонбошӣ корҳои бойҳои Бухоро бе якуним моҳу 2 моҳи дигар тайёр намешудааст. Дуруст, дуруст. Ҳар хар мувофиқи худ побанд дорад, гуфтанд. Бойҳои Бухоро сирдастмоя, харидашон калон, мувофиқи ҳамин тайёрияшон ҳам зиёдтар вақт мегирад. Бойҳои тумани мо ҳамагӣ нимчабоянд. Инҳо дар андак вақт кори худро анҷом медиҳанд. Хуб, шутурҳо чӣ гунаанд? Имсол шутурҳо нағз фарбеҳ шуданд. Як моҳ пеш аз ин ҷағоз пахш карда буданд. Шутурҳои худатон чӣ тавранд? Шутурҳои ман ҳам имсол хуб фарбеҳ шуданд. 1.5 моҳ шуд ки ҷағоз пахш кардам. Баъд аз хунук кардан ба кор андохтем. Ҳозир дар миёнаи Ғиждувон ва Самарқанд калтакиро мекунанд. Ба пули киро фирефта шуда мабодо шутурҳоро монда накунед. Худатон медонед ки сафари қалъа хеле душвор аст. Азбаски ба шутурҳоям дилам пур аст, онҳоро ба киро андохтам. Ман 20 сол боз қалъачигӣ мекунам. На танҳо ба Оренбург ва Троитский, ҳатто ба Ирбит ҳам рафта омадам. Дар ҳеҷ кадом ин сафарҳо ҳеҷ гоҳ шутурҳои ман дар роҳ намондаанд. Дар сафари қалъа аълотарин 500 шутуре ки дар зири дасти корвонбошӣ Вардонзӣ ҷамъ мешаванд, ин шутурҳои мананд. Бисёр хуб, ман надонистам, мебахшед. Имсол ғоратгарони қазоқ бисёр шуданд, мегӯянд. Дар ин бобат тайёрии корвонбошӣ чӣ гуна аст? Корвонбошии Бухоро 5 ҷазоир ва 25 нафар ҷавони пурқувват ҳозир карданд. Дар зери дасти корвонбошии мо ҳам 3 ҷазоир ва 20 нафар ҷавон тайёр шудааст. Ғайр аз инҳо ба дасти ҳар кадом аз бойҳо ҳам 1 дона 2 дона милтиқ ва тапонча ҳаст. Ман ҳам дар ҳамин ҳафта Бухоро рафтанӣ ҳастам. Агар рост ояд, ягон милтиқи хуб ба даст дароварда меорам. Дар воқеъ қариб буд ки фаромӯш кунам. Аз Бухоро ба номи корвонбошӣ як хат омада будааст. Ҳаминро ба бой нишон деҳ гуфта ба ман дода фиристода буданд. Марҳамат. Ба корвонбошии тумани Вардонзеб ба ҷаноби Муҳаммадазимбой корвонбошӣ. Пас аз дуои фаровон ва саломи бепоён чунон расонида шавад, ки ҳамин рӯз бо корвони Хева ба сарои мо бисёр ғуломбачагон ва канизакон омаданд. Бештарини инҳо абрӯкамон, мӯрчамиён, пистадаҳон, садафдандон, гулихандон, сарви равон, моҳи тобон, офати ҷон номеҳрубонанд. Агар ғулом ва канизе дар кор бошад, аз бозор намонед. Бинобар қадрдонӣ ба ифода карда шуд. Аддоӣ иҷорадори сарои пои остона Акрам бой. Бисёр хуб. Ман ягон ғулом бача хариданӣ будам. Ин қад ба мақсади ман мувофиқ омад. Ҳамин шаб шабона ё саҳарӣ барвақт баромада меравам. Хайр набошад, бой дада. Ба корвонбошӣ салом расонед. Албатта, албатта. Саломат бошед. Наби полвон. Лаббай. То аз Бухоро гашта омадани ман ту корҳои пахтакаширо тезтар кунам. Пахтаҳои тозашударо тойбандон. Хуб. Ҳар касе ки ғӯза биёрад, баркашида нагир. Хуб, хуб. Худам оям, хуб, баркашида мегирам. Фаҳмидӣ? Хуб. Наби полвон рафт ва бой ҳам ба сафари Бухоро тайёрӣ дидан гирифт. رخصت عالی شرف صدور یافت. بازار سر شد. چنان که اسبها را قشو جاروب کرده، به آنها زین و ابزال نو زده و یالپوش نو انداخته به بازار برآرند، غلام و کنیزان را هم با لباسهای تازه زینت داده برآورده در تحت ایوان سرای قطار کرده نشاندند. دو کس از اهالی بازاری بخارا با یک شخص که در تن خود لباس نیمرسمی داشت و میانش از روی با فوطه سفید بستگی بود، از در سرای درآمده آمدند. همراه اینها یک زنی جوانی تخمیناً 24-25 ساله روی کشاده هم بود که یک طرف رویش با لطه چرکین بستگی بوده، از چشم و ابروانش علامت پیشتر زیبا سیما بودن او نمایان بود. یکی از آن دو آدم بازاری به شخص نیمرسمی کاروانباشی در زیر شیپنگ با سولت نشسته را با دست خود نشان داده گفت: انا همین شخص است. شاید سهو کرده باشید. نه، خودش است. فقط فرق در همین جاست که وقتی که پدرمان جهانآرا را از این آدم خریده بودند، ریشش تماما سیاه بود. حالا در ریشش یک تار دو تار سفیدی پیدا شده است. من هنوز نامش را هم فراموش نکردم. این شخص محمد کریم بوی نام دارد و خیوگی است. خودش. آدم نیمرسمی به آن زنی جوانی نیمه رویش بسته نگاه کرده: جهانآرا، آیا خودت میشناسی صاحبی اولینت همین است؟ همین است. اما از برای خدا از شمایان خواهش میکنم که مرا باز پس به این کس نفروشید. این آدم بسیار ظالم است. وقتی که مرا از ترکمنان خرید و خواست به من نزدیکی کند، اما من سر نفرآوردم. مرا چارمیخ کرده زد و به همان حال به من نزدیکی کرد. پس از آن هر شب مرا به یکی از عملداران خانه خیمه یک شبی میفروخت تا وقتی که مرا از خیمه به بخارا آورد. Ҳол ҳамин буд. Пас аз Бухоро омада фурӯш ёфтанам моли як кас шуда қадре осуда гардидам. Дар ҳар ҳол ин одам ҳоло он одами шумо мегуфтагӣ нест. Маълум мешавад, ки ин одам ҳозир яке аз амалдорони дарбори олӣ шудааст. Хар ҳамон хар аст, полонаш дигар шудааст. Акрамбои иҷорадор, ки ҳанӯз дар пеши корвонбошӣ нишаста латифагӯӣ мекард, овози ҷанҷол омези одами бозориро шунида ба тарафи вай нигоҳ кард ва дар қатори онҳо он одами нимрасмиро ҳам, ки мулозими қози калон будани ӯро медонист, дида ба корвонбошӣ гуфт: Ман як хабар гирам, ки инҳо чӣ ҷанҷол доранд. А? Чӣ гап? Ҷанҷоли хушк, даъвои нони қоқ. Чаро ҷанҷоли хушк ва даъвои нони қоқ будааст? Як ҷанҷоли 50 тиллоист. 4 сол пеш аз ин падарамон ҳамин канизакро 50 тилло харида буданд. Баъд аз 2 сол падарамон бандагии худро ба ҷо оварданд. Ин канизак ба мо ду бародар ба мерос монд. Мо инро ба соҳибназарбӣ 52 тилло фурӯхта пулашро тақсим карда гирифтем. Пас аз чанд вақт барои ин канизак гулафшон баромадааст. Соҳибназарбӣ канизакро ба мо оварда савдоро иқола карданӣ шуда пули худашро аз мо талаб кард. Мо қабул накардем, фурӯхтем, пас намегирем гуфтем. Ӯ гуфт: Е е е гардам, е гардам, е агар касе асперо аз касе бихарад ва он асп шабкӯр бошад ё бадном барорад, ҳақ дорад, ки аспро ба соҳибаш гардонда диҳад ва пули худашро гирад. Тақсир ана ҳамин хел, ҳамин хел. Ин канизакро ҳам, ки як моли 52 тилло аст, иллате пайдо шудааст. О бояд шумо боз пас гирифта пули маро диҳед, гардан диҳед, албатта. Акрамбой сухани он одамро бурид. Шумо ба касе як канизак фурӯхтед, он айбдор баромадааст. Харанда талаби иқола кардааст, ки ҷанҷол ба сари ман чӣ дахл дорад? Ҳанӯз сухани ман тамом нашудааст. Ин ҷанҷол ба он одам, ки дар зери шпанги шумо савлат карда нишастааст, дахлдор аст. Соҳибназар би ба даъвои худ аз уламо ривоят маҳзар гирифт. Шахси бозорӣ дар аснои сухани худ ба кисабағалаш даст зада аз он ҷо як ривоят маҳзарро ба Акрамбой нишон дода давом кард. Ба ин ривоят маҳзар эшони аълам ва 3 муфтии дигар мӯҳри худро пахш карданд ва мазмунаш ин аст, ки агар касе молеро аз касе бихарад ва дар вай айбе ҳозир шавад, ки дар вақти харидани ӯ он айб маълум набошад, харанда ҳақ дорад, ки он молро гардонда пули худро пас гирад. Акрамбой ривоят маҳзарро аз дасти он шахс гирифта аз назар гузаронид ва пурсид: Номи ту чист? Ниёзбой. Сафарбой кист? Бародари ман ин одам. Аз ин ривоят маҳзар чунин маълум мешавад, ки як шахс барои иқола кардани савдои канизак ба Ниёзбой ва Сафарбой, яъне ба шумо бародарон, даъво кардааст, ки ин кор ба ҷаноби эшиқобошӣ чӣ дахл дорад? Ҳоло ҳам сухани ман тамом нашудааст. Соҳибназарбӣ ба амир арз карда мувофиқи ривоят маҳзари худ ба номи эшони қозикалон муборакнома гирифта моро ба қозихона кашид. Эшони калон ба фоидаи ӯ ҳукм карданд. Мо 52 тиллои сурх дода канизакро бозпас гирифтем ва ман ба ҷаноби эшони қозикалон арз кардам. Падарамо ҳам ин канизакро аз касе гирифтааст, магар дар ин миёна мо месӯзем, гуфтам. Эшони калон марҳамат карданд. Он касеро, ки ин канизакро ба падари шумоон фурӯхтааст, ёбед, пули шуморо аз он кас рӯёнда медиҳам, гуфтанд. Мо имрӯз одами худро дар сарои шумо ёфта ба ҷаноби эшони қозикалон арз кардем. Эшони калон ба мо мулозими худро ҳамроҳ карда фиристоданд. Акнун ин одам ё пули моро дода канизакашро пас мегирад, ё қозихона рафта ҷавоб мегӯяд. Маро кушед ё зиндаву зор ба мазорам гӯронед, аммо ба дасти ин одам насупоред. Вақте ки шумо ба эшони калон арз кардед, ба як ғулом ҷаллоб даъво дорем гуфтед. Агар мегуфтед, ки даъвои мо ба корвонбошии Хева аст, ки ӯ бо марҳамати олӣ амалдор шудааст, ҳеҷ гоҳ арзи шуморо намешуниданд. Ҳоло ҳам бошад, хизматонаи маро диҳед ва аз паси кори бечорагии худатон биравед. Шумо ба ин одам панҷа андохта наметавонед. Ҳа, корвонбошӣ бошад, амалдор шудааст, шудан гирад. Ба мо чӣ? Мо ҳаққи худро талаб мекунем. Вақте ки корвонбошӣ дар миёни суханҳои Ниёзбой калимаҳои корвонбошӣ, амалдорро шунид, фаҳмид ки ин ҷанҷол ба худаш дахлдор аст ва овози худро баланд карда пурсид: Акрамбой! Лабай, лабай! Чӣ гап аст? Ҳеҷ гап не, ҳеҷ гап не, мо худамон пасанда мекунем. А маълум мешавад, ки ин ҷанҷол ба ман дахлдор аст. Инҷо биёед, ба ман фаҳмонед, худам ҷавоб медиҳам. Акрамбой бо мулозими қозӣ пеши корвонбошӣ рафта воқеаро ҳикоя карданд. Корвонбошӣ бо шунидани ин сухани онҳо ҳамёни худро кушода аз вай 5 танга бароварда ба мулозим дод. Ана ин хизматонаи шумост. Ҳозир инҳоро аз назари ман дур кунед. Агар пас аз ин лаб кушоянд, ман даъвои ҳақорат карда худам ба ҷаноби олӣ арз мекунам ва инҳоро ҷазои сахт медиҳонам. Мулозим ва Акрамбой Ниёзбой ва Сафарбойро аз дарвозаи сарой бароварда пеш карданд. Аммо табиати корвонбошӣ гирифт карда буд. Башараи ӯ ба назарҳо монанди абри сиёҳ менамуд. Лекин фарқ дар ин ҷо буд, ки агар аз абр борон борад, аз пешонаи ин андӯҳ, ғазаб ва дашном меборид. Корвонбошӣ дар зери шипан сархам карда хомӯш менишаст. Акнун латифаҳо ва ширинкориҳои Акрамбой ҳам ба вай таъсир намекард. Дар ҳамин вақт як одами камриши миёнсоли баландқомати лоғарандом аз дарвозаи сарой намоён шуд. Ана ана ин одам Абдураҳимбой ном қалачаи шофиркомӣ аст. Худаш одами дуруст. Ба ин муомилая нармтар кунед, ин одам аз бозор хушк намебарояд. Корвонбошӣ пас аз он ки ба Абдураҳимбой бо гӯшаи чашм нигоҳ кард: Дуруст, дуруст. Абдураҳимбой хеле вақт бозорро давр зада гашт, ғулом ва канизонро аз назар гузаронид, иғвоҳои ғуломҷаллобонро шунид, рӯҳи бозорро фаҳмид, аммо ба ягон ғулом ё каниз талаб нишон дода баҳо напурсид. Танҳо ба як нафар ғуломбачаи 7сола гоҳ-гоҳ чашм андохта мемонд. Биёед, акабой, акабой, мана ҳамин бачаро гиред. Не, не, намегирам. Обдилам гувоҳӣ намедиҳад. Акабой, барои андак пул ин қадар сахтӣ накунед. Ё агар сӯзад, ҳамин 30 ё 40 тиллоатон месӯзад. Агар, акабой, толиатон тозад, о ин бача ба дасти шумо тарбият ёфта то охири умратон аз хизматаш баҳра мегиред. Магар чашмонашро намебинед? Акабой, нигоҳ кунед, нигоҳ кунед, монанди чашмони оҳу бозӣ мекунанд ва чӣ гуна зирак буданаш аз нигоҳҳояш маълум аст. Гиред, акабой. Даллол ба чашмҳои бача бо диққат нигоҳ кардани бойро дида умедвортар шуда ба бача нигоҳ кард. Хис кунед, бачам, хис, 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 хис. Баракалло, баракалло, бачам. Ман ҳамин офтобая аз об пур карда биёр. Кани, кани. Баракалло, бачам. Рафторашро бинед, рафторашро бинед, акабой. Монанди товуси ҷаннат мехиромад. Ҳоло ман аз ҳусну ҷамоли ин бача ба шумо гап назадам. Дар вақтҳои 15-16 сола шудани ин бача, агар толиатон тохта ҷаноби олӣ ба саёҳати Туман бароянд ва шумо ин бачаро ба рикоби олӣ пешкаш кунед, Аз обрӯе ки корвонбошии Хева ёфтааст зиёдтар обрӯй хоҳед ёфт, агабой. О, номи ин бачаро шунавед. Номаш Неқадам аст. Неқадам, яъне неқадам гуфтан аст. Агабой. Дуруст аст. Медонед, аммо ба ғулом карда харидани як суми бача шариатро намедонад. О, як бача мехарам гуфта пули закотии худамро дар роҳи ҳаром сарф намуда, о ин гунаҳкор шуданро намехоҳам. Даллол ки ҳамаи ҳунарҳои касби худашро медонист, бо ин ҷавоби бой дам нашуд. Бачаро ки офтобаро об пур карда оварда ба ҷои худ нишаста буд, нишон дода. Бо ин худатон гап зада бинед ки куҷои ин сунӣ аст. Забонаш забони гаҷири қизилбон аст. Даллол ки бо ин суханҳои охирини худаш ба сабаби шармидан қадри нармидани бойро дид, аз дасти ӯ гирифт ва ба тарзе ки гӯё ӯро кашола мекарда бошад, ба пеши корвонбошӣ бурда бо ӯ вохӯрдӣ кунонид. Ин кас одами соҳибдавлатанд. Ин кас нархи ҳар як молро ба хубӣ медонад. Ихтиёр ба дасти худашон аст. Ҳар чизе ки диҳанд, як ғуломбачаро аз ин кас дариғ намедоред. Шуд, шуд, хайр набошад, аз миёна ман бурам. Ҳамин бача як моли 100 тиллоӣ бошад ҳам ҷаноби корвонбошӣ гузашт кунанд. Шумо 60 тилло диҳед, 60 тилло, 60 тилло. Ака даллол, намешавад, намешавад, гуфтам ку охир. Бародарамон бой пулӣ надиҳанд ҳам зарар надорад, лекин пас аз он ки пул додан мехоҳанд, бояд ба ҳар ҳол мувофиқи арзиши он пул диҳанд. Пагоҳонӣ ман ҳамин ғуломбачаро ба 70 тилло нафурӯхтам. Ана, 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 ана. Биёед, хуб гӯед, хуб гӯед. Агар бояд, агар аз ҳамин савдо хайр набинед, маро дуои бад кунед. Не, хуб набошад, шумо 50 тилло диҳед, акнун розӣ ҳастед? Не, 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 худатон гӯед. Охир ягон чиз додан мехоҳед ё не? Хуб, хуб, хуб. Набошад 40 тилло диҳам. Не, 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 намешавад, намешавад. Агар лозим ояд, ин бачаро кушта мепартоям. Аммо ба ин маблағҳо нахоҳам фурӯхт. Хуб, хуб, набошад корвонбошӣ нафурӯшандам. Ман ин бачаро фурӯхтам. Барои як ғуломбача корвонбошӣ сухани маро дар замин нахоҳанд монд. Равед, равед, равед. Равед, барака, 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 тамом, барака, барака. Пас аз пул бароварда шумурда додани бой, боз даллол ҳар ду дастҳои харидор ва фурӯшгорро бо пул ба ҳам пайванд дода, савдоро тамоман мустаҳкам кард. Шумо аз пул ва шумо аз ғулом, аз ҳамин ғулом бача барака бигиред. Баракалло, баракалло, баракалло. Савдо тамом шуд. 40 тилло аз они корвонбошӣ ва Неқадам моли Абдураҳим бой гардид. Даллол 2 танга аз бой ва 2 танга аз корвонбошӣ гирифт. Акнун ҷанҷол ба болои либосҳои бача сар шуд. Корвонбошӣ ба бой рӯ овард. Либос оварда ба бача пӯшонед ва либосҳои маро аз бача кашида ба одами ман супоред. Шумо як одами аҷиб будед ку? О, ба монанди шумо як савдогари ғулом ин гап намезебад. О, агар аз бозор ба 10 танга як харро харида гиред, вайро бо 2 газ ресмонаш медиҳам. О, ман 40 тангаи тиллои сурх дода як ғуломбача харидам, аммо шумо мехоҳед ки ӯро ба ман луб-луч карда диҳед. Ман аз қудратака шармида ин савдоро карда будам. Агар шумо пушаймон шуда бошед, ман ҳам ба савоби иқола розӣ ҳастам. Ҳисоби ин корро меёбед, акабой. Корвонбошӣ бачаро ба шумо луб-луч нахоҳанд супурд. Рав, либосҳои кӯҳнаи бачаро биёр. Одами корвонбошӣ бо ишорат ва рухсати махфии хӯҷаини худ рафта либосҳои кӯҳнаи бачаро овард. Даллол аз тани Неқадам либосҳои тозаро ки барои зинат дода бозор даровардан ба вай пӯшонда буданд, кашида гирифта либосҳои кӯҳнаашро ба вай пӯшонд. Равитон, ҳар дуятон ҳам барака ёбитон. Бо ҳамин бачаи бадбахте ки 2 моҳ дар зери либосҳои пӯсида, дарида ва бадбӯшуда кӯҳ, дашт, саҳроҳоро тай карда омада, танҳо 2 рӯз боз рӯи пӯшоки тозатарро дида буд, маҷбур шуд ки боз дар зери ҳамон бадбӯйҳо ва чиркиниҳо дарояд. меҳмонхонаи Абдураҳимбой ба тарзи нимтотарӣ ороста шуда буд. Бои тотор аз болиши такя карда нишастааш оринҷи худро бардошта, стакани дар пешаш бударо ки чояш қариб сард шуда буд, бо 2 ҳурт тамоман нӯшид ва стаканро ба тарафи самовар тела дода ба тарафи бой нигоҳ кард. Абдураҳимбой бар болои пирии ҷисмонии худ магар ба як рангшикастагии рӯҳӣ ҳам гирифтор буд ки ба андеша фурӯ рафта ба тарафи меҳмони худ нигоҳ намекард, ҳатто нигоҳи ба тарафи худаш кардаи бои тоторро ҳам намефаҳмид. Бояка, барои моро ин гуна иззат ва ҳурмат карда зиёфат намуданатон раҳмат мегӯем. Лекин чаро гап намезанед ё магар хобатон омадааст? Дунё тамом шуд. Мамлакатро урус гирифт. Акнун забони одамони мусулмон ба гап ва лабаш ба ханда чӣ гуна меравад? Да, ҳамин тавр. Ҳамин. Аз ҷиҳати қадам ниҳодани кофирон ба мамлакати мусулмонон, чанг задани як давлати ғайридин ба давлати ислом ҳеҷ як мусулмон андӯҳгин нашуда наметавонад. Ин дуруст аст. Лекин ба тақдири худованд розӣ нашудан ва аз сарнавишт шикоят кардан ҳам кори одамони мусулмон нест. Оре, ба қазо ризо шудан дар кор аст. Дуруст гуфтӣ, ҳазрат, дуруст гуфтӣ. Модом ки ба ин мамлакатҳо қадам гузоштани кофирон бо тақдири худо будааст, модом ки ба тақдири худо муқобил истодан кори бандаи мӯмин набудааст, он беҳ ки мо ин гуна чизҳоро ба ҳикмати илоҳӣ ҳавола карда дар бораи корҳои худамон гап занем. Ба фаҳми ман то ин ҷоҳо паҳн шуда омадани давлати Оқподшоҳ барои кори савдои мо хеле мувофиқ аст. Шумо савдогарони қалъачӣ дар замонҳои пеш маҷбур будед ки монанди як лашкари ҷангӣ мусаллаҳ гардида ба сафари қалъа бароед. Ҳоло аз дашти қазоқ ки дар сояи давлати Оқподшоҳ ором шудааст, метавонед танҳо гузашта ба сафари қалъа равед. Нафақаи аҳлу аёл фарз аст, касб фарз аст. Пайғамбара мо касби тиҷорат беҳтарини касбҳост ва тоҷирон ашрафи халқуллоҳ гуфтанд. Бале. Бо вуҷуди кофир будани худ ба савдогарон ки ашрафи халқуллоҳанд марҳамат кардани Оқподшоҳ хеле аҷиб аст. Ту надидаӣ, ҳазрат, ту надидаӣ. Аммо ман дидагиҳои худамро мегӯям. Бояд ту дар китобҳо хонда бошӣ ки худо фардо дар рӯзи арасот аз подшоҳон дин намепурсад, балки адл мепурсад. Адл. Ҳоло ин кам аст, Абдураҳим бояка. Кам аст. Агар мо набинем, фарзандони мо хоҳанд дид ки дар ин тарафҳо монанди Аврупо роҳҳои оҳан кашида хоҳад шуд. Савдогароне ки ҳоло дар як моҳ ба зур то Оренбург мераванд, дар як ҳафта ба Москва хоҳанд расид. Ҳамаи инҳо барои савдогарон марҳамати Худо ва адолати Оқподшоҳ аст. Ин чӣ гуна адолат аст, ки Оқподшоҳи ту ба ҷаноби олии мо амр додааст, ки ғуломони дар мамлакати худаш бударо озод кунонад ва пас аз ин дар қаламрави худ барои харид фурӯши ғулом роҳ надиҳад? Магар ин кор нисбат ба ғуломдорон зулм нест? Озод шудани ғуломон чӣ гуна зулм мешудааст? Чӣ гуна зулм набошад, ки масалан ман аз 100 нафар зиёдтар ғулом ва каниз дорам. Хуб ки бошад, як қисми инҳо хоназоди худам бошад, қисми дигари инҳоро аз 50 тилло то 150 тиллои сурх дода аз бозор харидам. Мувофиқи аҳдномае ки миёнаи ҷаноби олӣ ва Оқподшоҳ шудааст, бояд ман баъд аз 12 сол ҳамаи ин ғулом ва канизони худамро озод кунам ва аз ин молҳоям, ки 10 000 тиллои сурх меистанд, ба якборагӣ ҷудо шавам. Магар ба ин кор тоқат карда мешавад? Якум он ки як ғулом ба ҳисоби миёна 100 тилло арзиш дошта бошад. Агар ин ғулом ба ту 12 сол хизмат кунад, ин маблағ дар муқобили хизмати 12 солаи ӯ соли 8,5 тилло меафтад. Ин миқдор бошад ба муқобили ҳаққи хизмати ӯ як маблағи ночиз аст. Ва ҳол он ки шариат ба ҳар ғулом ҳақ додааст, ки бо созиши соҳибаш ба бадали хизмати 3 ё 4 солаи худ нафси худро харида бигирад. Дуруст аст. Ин масъалаи мукотаба аст. Раҳмат, ҳазрат, раҳмат. Ман ҳамин тавр бо забони содаи авомӣ гуфта будам, ту бо сухани китоб гуфтӣ. Ана дар ин сурат Оқподшоҳ бо аҳдномаи худ, ки бо ҷаноби олӣ бастааст, аз шариат ҳам зиёдтар ба ғуломдорон адолат ва марҳамат кардааст. Дуюм он ки мақсад аз ғуломдорӣ хизмати ӯст. Ғуломе ки дар ту 12 сол хизмат мекунад ва ин ғулом замин, боғ, ҳавлӣ, ватан ҳам надорад, бо озод шудан куҷо хоҳад рафт? Хоҳ нохоҳ ӯ боз хизмати туро хоҳад кард ва ту бо ин гуна ғулом озод кунӣ ҳеҷ чиз бой намедиҳӣ. Сеюм ин аст, ки бисёр муҳимаш ҳамин аст, ки ин тадбири Оқподшоҳ барои аҳли савдову саноат як марҳамати бисёр калон аст. Масалан, аз ин пеш агар туркманон аз Эрон ва Афғонистон соли 500 ғулом тохта ба мамлакати шумо оварда тахминан 50 000 тиллои сурхи шуморо гирифта бурда бошад, баъд аз ин ва дар сояи ин тадбири Оқподшоҳ аз мамлакатҳои мазкур ба мамлакати шумо ҳазорҳо ғулом, яъне дасти корӣ, бо пои худ ва муфт хоҳад омад. Албатта, ин тадбири Оқподшоҳ танҳо барои ман ва ё ту набуда, балки як тадбирест, ки манфиати аксарияти аҳли савдо ва саноатро ба назар гирифта карда шудааст. Ҳоло ту барои тоза кардани пахта чӣ қадарҳо машаққат мекашӣ. Ба замми ин ғӯзаҳои имсол харида гирифтаат дар соли дигар пахта мешавад. Сармояат беҷон мехобад. Агар дар мамлакати шумо заводи пахта бино ёбад, ғӯзаи ин ҳафта харида дар ҳафтаи дигар пахта тоза шуда ба Москав фиристода мешавад. Ман дар Россия худи ҳамин аҳволро ба чашми худ дидам. Дар Россия мисли мамлакати шумо ин гуна якта якта ғуломхарӣ ва ғуломфурӯшӣ набошад ҳам, дар он ҷоҳо мужикҳо қишлоқ қишлоқ ба заминдорони калон бастагӣ буданд. Ин аҳволро дар забони русӣ крепостное право мегуфтанд. Тахминан 10 сол пеш аз ин Оқподшоҳ мужикҳои мазкурро озод кард. Ба онҳо ихтиёр дод, ки ҳар куҷо хоҳанд бираванд ва ҳар кореро ки хоҳанд бикунанд. Аз заминҳои заминдорони калон як қисми харобашро бурида ба мужикҳои озодшуда дод. Ба ҳамин шарт, ки мужикҳо ҳар сол дар қатори андоз як миқдор пул ба ҳисоби замин ҳам хоҳанд дод. Ана дар сояи ҳамин тадбир аз қишлоқ ба шаҳр қуввати корӣ равон шуд. Фабрика ва заводҳо бо коргарон пур шуданд, саноат ривоҷ ёфт. Бойҳои калон ба ин тадбир норозӣ шуда буданд, лекин дар ҳақиқат ба онҳо ҳам он қадар зарар нашуд. Замини нобобашонро ба мужик фурӯхтанд. Мужики мазкур, ки шикамаш аз ҳосили замини хароб сер нашуд ва барои дурусттар кор кардан асбоби дуруст ҳам надошт, маҷбур шуд, ки бо ҳаққи арзон замини соҳиби собиқи худашро ронад ва боғчаи ӯро гардонад, ё ин ки аз он хоҷаин замин ба иҷора мегирифт ва маҷбур мешуд, ки қаймоқи меҳнати худро боз ба ҳамон соҳиби собиқи худ супорад. Заминдори калон бошад, боз монанди пештара шикамашро хорида, арақашро нӯшида, пули барзиёдашро ба банк монда, протсенташро гирифта хобидан гирифт.